дуруди бепоён ҳамватанони азиз, подписчикои меҳрубони мо. Даҳаи охири моҳи шарифи Рамазон муборакатон. Имрӯз барои мо подписчик латофат як намуд мураббои гули қоқуро фиристодааст, ки пешкаши шумо мегардонем. Бо мо бошед. гули қоқуф, онро ба русӣ адуванчик мегӯянд. Яке аз маъмултарин растании шифоӣ мебошад. Гули зард дорад. барои бисёр дардҳо шифо аст. дӯстои азиз, барои меъда, ҷигар шумо метавонед истифода баред. барои тайёр кардани мураббо 400 дона ё 300 дона фарқ надорад. 1 литр об, 1200 грамм шакар, 1 қошуқча лимонаи кислота ё ки 1 лимон зарур аст. дӯстони азиз, гули қоқуф ба худ каротини бисёр дорад. дӯстои азиз, барои ин онро шуста дар об 8-10 дақиқа меҷӯшонем. аз шакару ҷавҳари лимӯ қиём тайёр карда ба он қоқуро меандозем ва дар оташи паст мепазем. дӯстони азиз, ин намуд мураббо хеле фоидабахш аст. имрӯз ки ҳама ҷо вирус гирифта, барои иммунитета баланд бардоштан ба фарзандони худтон тиен. раҳмат, ташаккури зиёд. латофатбоно бо мо бошед.